Салом подписчиков, влоги мой сар меша ай кучаи ҳамсоя. Муқаттира амунали Дилафруз рафтестим эслое. Дилафруза гирифтем барои ки агар ира қатимон набарем ҳама дар хона боша вай намешава. Чи о бора ай магазин бурам о мармалад Вай Дилафруз ака ҷанг намешаванд. Дилафруз вай мекунад ягон чизи нав придумад мекунад булои шкаф буромадан ё ки ягон изобретенияи дигае ки ба зарари тамоми хона мешавада. Барои мира мо мегирем мебиёрем қатимон фақат. Бист минут пеш бояд меомад автобус наомад. Пеше одам камай намедонам мирӯз выходной ида чиай 10:42 бояд меомад за 11:05 намеомад маълумае ки яка намебиёзи ай у тарафам наомад. Боз мо қатъи Рамонали гадак кардем имрӯз мумкин выходной боша ид дошта бошанд чӣ гап боша ки автобус нест. Дилафруз қатъи Рамонали остановкада ждад дорад. Анаку ами ай шаҳр берун зиндагӣ кардан намха проблема дора ки автобус рафтан омаданаш намхели ҳамаи чӣ мегам пунктуально дар Европаи хеле нестай. Хай намедонам по крайней мере ам ҷое ки ман зиндагӣ кардагим духтуршам соати 3 мега биё 3 мери ҳаттоно чирада 15 чирада мераса. Автобусшам чанд бор соат қатъи намебиёя мисол ҳамун соати даркорӣ намебиёя и мисол бояд 12 биёя 12 намебиёя 1 намебиёя. Подписчика мо уже омадем ба магазин 8 сетка харид кардем. На Рамонали қатъи короче ма акимка гуфтам биё рафтем интернет бинем амрӯз автобус мебиёя ё не мара гӯш накардан. Охирон хабагат мада зор шудан рафтем бинем ки соати 1:42 меомадан саҳар вақти 6 намеомадан автобус омадем. Боз такси қатъи боромон мебиё такси қатъи ҳамирӯз магазин кор мекунад надорем газе 19 ина 19 выходной даже магазин кор намекунад. Чии кор короче ҷумъаи муборак шумо дода чизе будаем чӣ медонам. ҳозир а интернет Рамонали дид ин рӯз рӯзи выходной буда бояд подписчикам комментарияда нависа ки се рӯзи выходной то рӯз душанбе ин рӯз чӣ буда великая пятницашон буда барои ҳамин рӯзи истироҳат буда календардам охе сирх фақат хосият қатъи Рамонали нигоҳ накарда саҳар қатъи биромадиянд. асосан бояд мерафтем нон мехаридем дрожжа мехаридем барои чанд рӯз выходной шанбе якшанбе душанбе барои ҳамин магазин рафтанӣ будем. яке афсӯс магазин ҳозир то ҳозир нафаҳмидем чанд кас нависта кор мекунад чанд кас намекунад намедонам. чанд шиносига мепурсим ки ҳамин одамо ки дар Германия ҳамирӯз магазин кор мекунад моли хобе меган мағози вай мекунам шона пирашки мекунам шона хамири пирашки мекунам шона инам қад дрожжа монда дрожжа тамом шуда. Агар се рӯз ба гуфти одамо шанбе якшанбе душанбе 4 рӯз кор накунад мо вообще дигар дрожжа надорем фақат ҳаққас рост фатир мехӯрем.
ма пирожки пухтум чона чанқай ки дрожжа буд Дилафруз да бе чиз нағзами бинада душ чиз боша ино беринда чай пития доран мазлайху мамачоева гушкайсан давғум пирожки ма пухтестам биё шараф намехӯри бутай фаромарс тупша барои чӣ қар кадай Ganja parmo نداره فقط میخوره بچه‌ها هر هوی داره چه تکسوتی همه لوش کلانی ایسا توپ است هفت جوان کسه Toda harmonia mam jagal sesi. рамонали рӯзвай ренҷроверша ремонт кадестай кадом запчасти мерседеси ма дар кор будайша мо иҷозат додем гуфтем дар ихтиёр мерседеси розови ма кадом запчасти дар кор куҷош дар кор айта во светоч ина ин бачаша рӯи кадак дар рӯзи рӯшон мошини мара ина запчаст кадестия фаромарза мара типит кадай ирӯз гуфтем ку автобус нест рамонали гуфт хай қама вели кай мекунам ман бошум подписчико дар инҷа қати шумо хайру хуш мекунам барое ки ҳозир мерам тамошо мекунам дебати шудестай барои интихоботи Украина ҳама медонанд ку ятавай ҳаҷнигор зеленевския ҳавай ҳозир чӣ мекуна савол ҷавоб ҳамун дебатишон қати президенти пештара будет очень жарко гуфти урсо ҳамада хай то пага